برق آفتابی و یا آبی، تولید آن در خانه و یا نیروگاه‌ها، دیگرگونی روند اقلیمی سیاره بیشتر از 2 ساله می شود که جامعه انسانی را از آفت‌های گوناگون طبیعی از قبیل آبخیزی‌ها و خشکسالی و کم‌آبی و سرباریش‌ها هشدار داده ایستاده است. نشانه خشکسالی امساله نه تنها در تاجیکستان بلکه در منطقه آسیای مرکزی از خود درک می‌دهد. جمهوری تاجیکستان که نظام انرژتیکیش از آب وابستگی دارد، در صورت خشکسالی و کمبارشی می‌تواند مواجه مشکلی گردیده باشد. اما طبیعت نعمت دیگری را برای مردم تاجیک ارزانی داشته است: آفتاب. تحقیقات‌های علمی نشان می‌دهد که تاجیکستان در یک سال از 280 تا 330 روزی آفتابی داشته، امکان است تنها از آفتاب در یک سال تا 25 میلیارد کیلووات ساعت نیروی برق استحصال کرده شود. با مهمیت این مسئله پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان در مجلس حکومت جمهوری تاجیکستان دستور دادند که مسئله نصب پنل‌های آفتابی در منزل‌های استقامتی و هماهنگسازی استفاده آنها با شبکه‌های برقی کشور مورد آموزش قرار داده شود. برای بررسی موضوع حالا به استودیو دعوت نمودیم نامزد علم‌های تکنیکی بختیار عبداللهیف، متخصص تشکیلات جمعیتی نیروی تازه را که این تشکیلات پیوسته به تطبیق لایحه‌های استوار اجتماعی و انفراساختاری بخصوص در سمت استفاده و رشد تکنولوژی انرژی سبز مشغول میباشد. شما را به استودیوی تلویزیون دوشنبه خوش آمدید میگیم. قبل از آغاز صحبت میخواستم گزارش آماده نموده همکارانمان را تماشا نموده بعدا صحبتمان را ادامه دهیم. имрӯз масъалаи сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ яке аз мавзӯъҳои муҳими ҳаёти иқтисодиву иҷтимоии кишвар ба шумор меравад. ба таъкиди масъулони соҳаи энергетика, талабот ба нерӯи барқ сол ба сол меафзояд, дар ҳоле ки имкониятҳои тавлиди он бахусус дар фасли сармо маҳдуд мегардад. дар давраи зимистон сатҳи оби дарёҳо паст шуда, ҳаҷми истеҳсоли нерӯ коҳиш меёбад. бо вуҷуди он ки иқтидорҳои бузург сохта шудаанд ва сохтмони объектҳои навӣ идома дорад, дар фасли сармо таъминоти шабакаҳо таҳти фишори баланд қарор мегирад. имрӯзҳо як қатор кишварҳои олам истифода аз панелҳои офтобиро хуб ба роҳ мондаанд. ҷумҳурии мардуми чин дар охири соли 2023 600 гигаватт иқтидор дошт ки талоши расонидани он ба 1 тераваттро дорад. 40% истеҳсоли барқи офтобӣ дар миқёси сайёра ба чин рост меояд. дар вилоятҳои гансу, синхай ва як қатор вилоятҳои дигари он ин соҳа бо суръат рушд мекунад. инчунин иёлоти муттаҳидаи амрико низ дар ин сабқа дуюмин кишвари пешгом аст. дар соли 2024 иёлоти муттаҳидаи амрико дар ин самт ба нишондодӣ рекордӣ расида истеҳсоли барқи офтобиро ба 303,8 тераватт расонид. агар дар солҳои қаблӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон бештар талабот ба нерӯи барқ дар мавсими тирамоҳи зимистон ба мушоҳида мерасид, таҳлили маълумоти оморӣ бозгоӣ мекунад ки давоми солҳои охир талабот ба барқ дар мавсими тобистон ҳам зиёд гаштааст. зеро аҳолии мамлакат дар тобистон кондитсионерро барои салқинӣ ва дар зимистон бошад барои гармӣ истифода мекунад ки талаботи чунин таҷҳизот ба барқ дар ҳама мавсим яксон аст. ҳамкориҳои мутақобилан судманди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо шарикони рушд аз ҷумла татбиқи лоиҳаҳо дар беҳбуд гаштани сатҳу сифати зиндагии аҳолии кишвар мусоидати фаъол менамояд. бо татбиқи 2 лоиҳа дар бахши энергетика дар 6 деҳаи ҷамоати деҳоти саричашмаи ноҳияи Шамсиддини Шоҳини вилояти Хатлон панелҳои офтобӣ насб карда шуданд ки он албатта ба манфиати аҳолӣ мебошад. панелҳои офтобӣ имрӯз истеҳсол мешуда то куҷо тавонмандии истеҳсоли нерӯи барқро дорад? имрӯз нисбат ба солҳои пешин тавоноии панелҳои офтобӣ бисёр ҳам бошад ба таври ҷиддӣ ба зиёдшавӣ ба генератсияи энергияи электрикии зиёдтар майл карда истодаанд. агар нисбат диҳем, мо дар соли 2016 аз 1,5 метри квадратии панели офтобӣ агар 370 то 400 ватт агар истеҳсол карда метавонистем, имрӯз бошад аз ҳамун квадрат, аз ҳамун 1,5 метри квадратӣ мо метавонем то 600 ватт нерӯи электрикиро истеҳсол намоем. ва ҳамаи ин вобаста аст ба он технологияҳои наве ки дар соҳаи истеҳсоли он кремнияҳои офтобие ки барои омодакунии модулҳои панелҳои офтобӣ истифода мешаванд дар корхонаҳои истеҳсолӣ вобаста мебошад. ва ҳар корхонаи истеҳсолие ки машғул аст ба истеҳсоли панелҳои офтобӣ,
онҳо вобаста аз он дархости муштарӣ ки ба сифат ба кафолати кории панели офтобӣ як гӯем талаботи худро аввал мегузорад. вобаста аз он талаботи гузоштаи муштарӣ корхонаи истеҳсолӣ дилхоҳ панелҳои офтобиро бо дилхоҳ тавоноӣ гӯем то 600-700 ё ин ки ҳоло ҳастанд панелҳои офтобие ки ҳатто иқтидори истеҳсолиашон ба 1 киловатт баробар аст. чунон ки мо зимни сафари кории пешвои муаззами миллат ба вилояти Суғд рӯзи 20 ноябр шоҳид будем. дар ноҳияи ашти вилояти Суғд ва ноҳияи ҷайҳуни вилояти Хатлон сохтмони ин ду нерӯгоҳи барқи офтобӣ ҳусни оғоз бахшидан муҳтарам ҷаноби олӣ ва дар назар аст ки соли 2026 сохтмони ин ду нерӯгоҳи барқи офтобӣ ба анҷом расанд ва ин як гӯем ёрии хело ҳам калон мешавад барои низоми энергетикии ҷумҳурии Тоҷикистон, махсусан барои низоми электроэнергетикии ҷумҳурӣ. 25 ноябр дар Маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин дастур дода шуд ки мавзӯи мондани панелҳои офтобӣ дар хонаҳои мардум ва ҳамоҳанг сохтани онҳо бо шабакаҳои энергетикии кишвар омӯхта шаванд. ҳамзамон тибқи дастури раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ҳамаи биноҳои нави баландошиёна ва муассисаҳои таълимӣ, тиббӣ, иҷтимоӣ ва дигар корхонаҳову биноҳое ки дар ҳудуди шаҳри Душанбе сохта мешаванд, насби панелҳои офтобӣ дар болои он биноҳо ҳатмӣ шуданд ки ин ҳам бошад барои сарфакорона ва як ёрии худро расонидан бар системаи энергетикии ҷумҳурӣ мусоидат мекунад. ин ҳам бошад барои сарфакорона истифода бурдан аз нерӯи офтобӣ, аз нерӯи электрикии офтобӣ бисёр ҳам мусоидати назаррасе мекунад. албатта дар ин самт баъзе камбудиҳо низ ҳастанд ки ҳалли онҳо барои ба таври назаррас баланд бардоштани истифодабарии ин намуди гӯем нерӯгоҳҳо бисёр як мусоидати хуб мерасонад. ин ҳам бошад яке аз камбудиҳои асосӣ ин насби ғайри касбӣ аст ки он дастгоҳу таҷҳизотҳо аз ҷониби баъзе гӯем бригадаҳои корие ки онҳоро бурда насб мекунанд ғайри ихтисос ҳастанд ва ин метавонад ба поинравии он коэффициенти кори фоиданоки панелҳои офтобӣ, инверторҳо ва дигар захиракунандаҳо ба монанди аккумуляторҳои онҳо бурда расонанд. ҳалли ин мушкилот ба густариши насби системаҳои офтобӣ ва омӯзиши мутахассисон вобаста мебошад ва бояд қайд кард ки дар ҷумҳурӣ ҳоло ду муассисаи таҳсилоти олии касбӣ мебошанд ки ин ҳам бошад донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи Муҳаммад Осимӣ дар шаҳри Душанбе ва донишкадаи энергетикии Тоҷикистон воқеъ дар вилояти Хатлон. ин ду муассисаи таҳсилоти олии касбӣ ҳоло машғули омодакунии кадрҳо дар самти гӯем манбаъҳои барқароршавандаи ғайри анъанавии энергия мебошанд. имрӯз дар донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи Осимӣ ва дар донишкадаи энергетикии Тоҷикистон аз рӯи ихтисоси манбаъҳои барқароршавандаи ғайри анъанавии энергия мутахассисон омода мешаванд ва бисёр як базаи моддии техникии талаботи мувофиқ ба талаботи замон доранд ин ду муассиса. бахусус донишкадаи энергетикии Тоҷикистонро агар мо барои мисол биёрем, дорои 4 озмоишгоҳе ҳастанд ки он озмоишгоҳҳо барои таҳқиқ ва омӯзиши энергияи аз панелҳои офтобӣ ба даст меомада, хуб энергияи бод ва энергияи геотермалӣ мегӯянд, энергияи геотермалӣ омӯхта ва таҳқиқ карда мешаванд. инчунин дар донишкада нерӯгоҳи барқии офтобие ҳаст ки тавоноияш ба 40 киловатт баробар аст ва инҳо дар донишгоҳи техникӣ ва дар донишкадаи энергетикии Тоҷикистон ҳамаи ин
зиёди ин қисми зиёди ин дастгоҳу таҷҳизотҳо вобаста аз ҳамкории зичи он муассисаҳои таълимӣ бо гӯем донорҳои хориҷӣ ҳастанд, ки бахусус лоиҳаҳои таълимии Бонки Осиёии рушд, Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд ва дигар донорҳо ҳамкорӣ зич карданд. дар сурати насби панелҳои офтобӣ имкон ҳаст, ки хонаводаҳо талаботи худро пурра бо барқи алтернативӣ таъмин кунанд ва барои ин насбу васли чанд панели офтобӣ лозим мешавад? хуб, ба мисол ба ҳисоби миёна як оилаи миёна дар дунё ин аз 3 то 5 киловатт нерӯи электрикӣ, аз 3 то 5 киловатт тавоноии электрикиро доро аст ва барои аз 3 то 5 киловатт васл кардани панелҳои офтобӣ, имрӯз гӯем агар панелҳои бахусус 500 ватта агар дар хонаҳои истиқоматӣ насб кунанд, пас лозим мешавад, ки агар 3 киловатт хуб он муштарӣ, он истифодабаранда агар васл кардан хоҳад, пас ба ӯ зарур меояд, ки 6 дона аз ҳамон панелҳои офтобие, ки тавоноиашон ба 500 ватт баробар аст, васл кунад ва ғайр аз ин боз он инвертор ва қисми захиракунандаи нерӯи электрикӣ, ки аккумулятор аст, онро низ харидорӣ намуда васл намояд. Барои тамоми дастгоҳу таҷҳизотҳое, ки дар хона ҳастанд, барои ҳамаи онҳоро ба нерӯи гӯем сабз пайваст кардан, ба нерӯи электрикии офтобӣ пайваст кардан, каме шумораи панелҳоро, каме тавоноии панелҳоро зиёд кардан дар кор мешавад ва агар дар хона мо гӯем ҳам мошинаи ҷомашӯӣ истифода шаваду дар як вақт албатта, ҳам он обгармкунаки барқӣ ва дигар дастгоҳу таҷҳизотҳое, ки барои омодани хӯрок, барои мисол дарзмор кардани либоса истифода шаванд, пас барои истифодабаранда лозим меояд, ки камтаре зиёдтар 3 киловатт неу, масалан 5 киловатт ё ин ки 6 киловатт аз панелҳои офтобӣ истифода барад, чунки ҳамаи он дастгоҳу таҷҳизотҳое, ки васл кардан мехоҳад истифодабаранда, бояд бе ист аз он нерӯгоҳи васл кардааш таъмин шуда тавонанд. аллакай дар душанбе дар чанде аз биноҳои истиқомативу соҳаҳои иҷтимоӣ панелҳои офтобӣ насб карда шудааст. онҳо аз худ чӣ бартарӣ нишон доданд? бале, дар шаҳри Душанбе аллакай биноҳои зиёде ҳастанд, ки корхонаҳои зиёде ҳастанд, ки аз нерӯи офтобӣ истифода мебаранд ва ин ҳам бошад истифода барои таъмини нерӯи электрикӣ дар он лифтҳои одамкашон, дар чароғонкунии роҳравҳо, дар айвонҳои офтобгир васл карда мешаванд он панелҳо. махсусан дар шаҳри Душанбе, дар кӯчаи Пушкин 53/51 дар болои он бинои истиқоматӣ панелҳои офтобие насб шудаанд, ки барои чӣ гуна ки гуфтем, барои лифтҳо истифода шудаанд ва барои чароғон кардани роҳравҳо, ба истилоҳ подъездҳои он бино. ва ғайр аз ин боз ҳастанд биноҳои таълимие, ки дар шаҳри Душанбе яке аз муассисаҳои таълимие ҳаст, ки донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон аст. дар ин донишгоҳ воқеъ дар шаҳри Душанбе аст, бо тавоноии 65 киловатт нерӯгоҳҳои офтобӣ, ки шумораашон ба 6 адад мерасад, насб шудааст ва ин бисёр як бартарии хуб дорад, ки дар фасли сармо метавонад бе таъхир таъмини нерӯи электрикиро ба ҳама он истифодабарандагон ба монанди синфхонаҳои компютерӣ, толорҳои маҷлисӣ, толорҳои фарҳангӣ ва дигар истифодабарандагон бе таъхир нерӯи электрикиро таъмин намояд. ҳамзамон дар муассисаҳои тандурустӣ низ ба монанди беморхонаи қарияи боло ҳастанд, ки бо иқтидори муайян кор карда истодаанд ва онҳо имконият медиҳанд, ки он дастгоҳу таҷҳизотҳои тиббии нодире, ки гӯем дар он беморхона, дар он маркази тиббӣ истифода мешаванд, бе ягон маъншавии нерӯи электрикӣ ва онҳо таъмин ва бо як сифати
хуби албатта нерӯ таъмин карда шаванд. иқтидори истеҳсоли панелҳои офтобӣ метавонанд вобаста ба тозагӣ ва абрнок будани ҳаво тағйирёбанда бошад ва каму зиёд шудани истеҳсоли нерӯи барқ то чанд дарсад аст? панелҳои офтобӣ бисёр як элементи гӯем нозук ҳастанд, бисёр як элементи ҳассос ҳастанд дар тағйирёбӣ, махсусан вазъи боду ҳаво, аз ки онҳо аз абрнокии ҳаво, аз гарду ғуборолудшавии ҳаво албатта таъсири худро мегиранд ва тавлиди энергияи онҳо албатта ба таври назаррас тағйир меёбад ва вобаста аз он сифати панели офтобӣ метавонад тавлиди нерӯи электрикӣ дар панелҳои офтобӣ аз 20 то 40% аз ҳисоби тағйир ёфтани вазъи ҳаво кам шавад. ин ҳолатро метавонанд дастгоҳҳои захиракунандаи нерӯи электрикӣ албатта дар ҳолатҳои гардуғуборшавии ҳаво, дар ҳолатҳои абрнокшавии ҳаво ки пасшавии тавлиди нерӯ дар панелҳо паст мешаванд, албатта аз ҳисоби аккумуляторҳо ин ҳолат ҷуброн карда мешавад. аз мушоҳидаҳо маълум аст ки нерӯи офтоб дар 1 метри квадратӣ то 1,8 киловатт меафтад ва он 1,8 киловаттро албатта ки дар 1 метри квадратӣ мо гуфтем, онро панели офтобӣ тамоми он гӯем тавоноиро наметавонад табдил диҳад ба нерӯи электрикӣ. ҳамагӣ дар ҳоли ҳозир сифати панелҳои офтобӣ ҳастанд ки то 25% коэффициенти кори фоиданок доранд. яъне агар аз 1 метри квадратӣ аз 1 метри квадратие ки 1,8 киловатт нерӯи офтоб дар он меафтид, панели офтобӣ ҳамагӣ метавонад то 25% онро ба нерӯи электрикӣ табдил диҳад. агар дар сурати абрнок будани ҳаво бошад, агар мо аз як панели офтобӣ ки мисол 1/2 метри квадратӣ агар 400 ватт истеҳсол мекардем, пас дар сурати абрнок будани ҳаво ин иқтидор метавонад то ба 250 то 270 наздики 300 ватт омада расад. гӯем хурдтар мешавад аз он тавоноие ки заводи истеҳсолкунанда нисбат ба он панел ба назар гирифтааст. шумо ҳисобида диҳед ки барои таъмини як хонавода бо панелҳои офтобӣ чӣ қадар хароҷот лозим аст ва дар чӣ қадар вақт он хароҷотро рӯйпӯш кардан мумкин аст? барои як хонавода аз 3 то 5 киловатт нерӯгоҳи офтобӣ зарур меояд ва ин нерӯгоҳи офтобӣ ки аз 3 то 5 киловатт мо гуфтем барои як хонаи ба ҳисоби миёна агар лозим бошад, имрӯз дар бозори ҷумҳурӣ нархаш аз 18 то 25 ҳазор сомонӣ мерасад ки ин ҳам вобаста аз он албатта сифати маҳсулот аст. сифати маҳсулот, он бренди истеҳсолкунанда ва дигар гӯем параметрҳои он дастгоҳу таҷҳизот вобастагӣ дорад ва барои рӯйпӯш кардани ин хароҷот барои хонавода агар ҳамун нерӯи истеҳсолкардаи нерӯгоҳи офтобие ки 3 ё ки 5 киловатт буд дар давоми рӯзу ҳафтаву моҳ доимӣ аз он истифода баранд, пас метавонад он истифодабаранда дар давоми аз 5 то 7 сол тамоми хароҷоти кардаи худро нисбат ба нархи ҳозираи албатта нерӯи электрикӣ дар ҷумҳурии мо рӯйпӯш намояд. бубинед ки дар ҷумҳурии мо нархи нерӯи электрикӣ як қимати худро дорад ва вобаста агар мо хароҷоти рӯйпӯш кардани хароҷоти он дастгоҳи тавлиди нерӯи электрикиро аз ҳисоби офтоб ба нархи имрӯзаи нерӯи электрикии ҷумҳурӣ агар муқоиса кунем, пас истифодабаранда метавонад ки ҳамун панеле ки ҳамун стансияи электрикие ки 5 киловатт буд ё ин ки 3 киловатт буд дар давоми то 5-6 сол тамоми хароҷоташро рӯйпӯш карда метавонад. сокиноне ки дар баландошонаҳо зиндагӣ мекунанд аз кадом имкониятҳо метавонанд барои насбу васли панелҳои офтобӣ истифода баранд? махсусан дар шаҳрҳо, дар биноҳои баландошона
асосан ҳозир як тенденсияе ҳаст ки барои истифодаи нерӯи электрикӣ аз ҳисоби панелҳо дар лифтҳо, дар долонҳои он биноҳои истиқоматӣ ва дар роҳравҳо низ метавонанд истифода баранд. Ва дигар агар гӯем дар шакли индивидуалӣ ҳар як хонаводае ки дар бинои баландошиёна зиндагӣ мекунад, он чӣ хел метавонад барои худ манфиат гирад. ҳозир ҳастанд панелҳои офтобие ки на ба шакли панел, балки ба истилоҳ плёночный панел ҳастанд, ба монанди як плёнка ҳастанд ки вайро метавонад дар тирезаи худ часпонад ва аз тавлиди нерӯе ки аз ҳисоби он плёнка мешавад, метавонад барои равшанӣ, метавонад барои махсусан таҷҳизотҳое ки тавоноиашон на он қадар зиёд ҳастанд, то 300-500 ватт метавонад аз онҳо низ истифода баранд. Ва ин таҷриба дар ҷумҳурии мо агар нав оғоз шуда истода бошад, дар давлатҳои дигар ба монанди давлатҳои аврупо бисёр ҳам як нуқтаи максималии худро аллакай соҳиб шудааст ва он мардум аз ин имкониятҳо бениҳоят зиёд истифода мебаранд. Махсусан дар Испания ҳангоме ки мо сафари омӯзишӣ доштем ва барои мо озмоишгоҳҳоеро нишон доданд ки барои озмоишгоҳ аст, ба шакли хонаи истиқоматӣ сохта шудааст ва дар он тирезаҳои ҳамон озмоишгоҳ чӣ гунае ки гуфтем плёночни ҳамон панелҳоро часпондаанд ва ё насб неу ба монанди як ширеш доранд ки як тарафа худашон дар гӯем шишаи тиреза часпонда мешаванд ва онҳоро часпонданд дар тирезаҳову аз тавлиди нерӯе ки аз ҳисоби он панелҳо мешавад, телевизор, он чойнаки чойҷӯшонӣ, ҳатто агар тирезаҳое ки хонаҳое ки тирезаҳои зиёдтар дошта бошанд, метавонанд барои мошинаи ҷомашӯӣ низ ҳатто истифода баранд он нерӯро. гузариши ҳарчи бештари аҳолӣ ба барқи офтобӣ то куҷо метавонад сарбории шабакаҳои барқи кишварро камтар кунад? имрӯз як раванде на танҳо дар ҷумҳурии мо, балки дар тамоми дунё гӯем хато намешавад, як раванде ҷараён дорад ки мардуми сайёраи замин бисёртар майл карда истоданд ба истифодаи панелҳои офтобӣ, махсусан барои нерӯгоҳҳои офтобӣ, агар дар умум гӯем барои тамоми намуди манбаъҳои барқароршавандаи дар ҷумҳурии мо ғайри анъанавии энергия мегӯем, чунки ҷумҳурии мо ҳамаи энергияи мо наздики 100% энергияе ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон истеҳсол мешавад, ин энергияи сабз аст. Ва агар аҳолии ҷумҳурӣ, махсусан аҳолии ҷумҳурӣ агар имрӯз то 10-15% агар рӯ оваранд ба истифодаи нерӯи электрикӣ аз ҳисоби панелҳои офтобӣ, пас бори сарбории система низоми энергетикии ҷумҳурӣ то 20% метавонад ки поин равад. Бубинед ки аз 10 то 15% агар аҳолӣ рӯ оварад ба панелҳои офтобӣ, низоми энергетикӣ бошад, то 20% метавонад ки сабуктар шавад. ин ҳама шоҳидӣ аз он медиҳад ки истифодабарандагони асосии нерӯи электрикӣ дар низоми энергетикии ҷумҳурии Тоҷикистон махсусан аҳолӣ мебошад. муҳлати кафолатнокии истифодабарии панелҳои офтобӣ ва таҷҳизотҳои ба он насбшаванда то чанд сол аст? ин вобаста мебошад албатта аз он гӯем бренди истеҳсолкунанда, аз сифати маҳсулоте ки дар офтобӣ истифода шудааст ва боз як чанд параметрҳое ҳаст ки он параметрҳо таъсири худро ба гӯем муҳлати истифодабарии ин панелҳо мерасонанд ва ба ҳисоби максималӣ агар гӯем барои панелҳои офтобӣ агар муҳлати кафолатии истифодабариашонро агар мо гӯем ки ин тақрибан 25 солро дар бар мегирад ва албатта ғайр аз панели офтобӣ боз дар нерӯгоҳи офтобӣ ин инвертор истифода мешавад ки ин ҳам албатта аз истеҳсолкунанда вобаста дорад ва
мувофиқи ҳамун маълумоте ки заводи истеҳсолкунанда ба маҳсулоти худ нишон додааст, мувофиқи ҳамун инвертор ва аккумулятор метавонад аз 5 то 10 сол кафолати истифодабарӣ дошта бошад. дар мавзӯе ки шумо ва ҳамкоронатон панелҳои офтобиро насб карданд, самаранокии он санҷӣ шудааст ва натиҷа чӣ гуна аст? мавзеъҳое ки ташкилоти ҷамъиятии нерӯи тоза панелҳои офтобиро насб кардааст, махсусан яке аз лоиҳаи ба наздикӣ ба анҷом расидаи ташкилот ин фабрикаи мурғпарварӣ дар ноҳияи Данғара, дар деҳаи Пушинги ноҳияи Данғара мебошад ки дар он ҷо 150 киловатт панелҳои офтобӣ насб шудаанд ва ин иқтидор дорад ки тамоми низоми ҳавокашӣ, низоми равшаникунонӣ ва дигар процесси кории он фабрикаро бо нерӯи электрикӣ таъмин намояд. Ин дар рӯзона аст ва ғайр аз ин боз аккумуляторҳои васл шудаанд дар он нерӯгоҳе ки ман ҳоло номбар кардам, ки иқтидори 300 киловатт зиёда аз 300 киловатт соат захира кардани нерӯи электрикиро дорад ва аккумуляторҳо бошад дар ҳангоми шабона метавонанд тамоми ҳамин фабрикаро бо нерӯи электрикӣ албатта таъмин намоянд. Ва ин ҳам бошад ғайр аз оне ки ташкилот корҳои васлу насбгарии панелҳои офтобӣ ва дар маҷмӯъ тамоми нерӯгоҳро дар ин гӯем лоиҳа ба итмом расонид, боз корҳои таҳқиқотие гузаронда шуд ки натиҷааш маълум сохт ки бисёр як коэффициенти кори фоиданоки калон нишон доданд он панелҳои офтобӣ дар минтақаи мазкур васл шуда. Инчунин мо тавонистем ки бо ҳамон аккумуляторҳое ки энергияи электрикие ки зиёда аз 300 киловатт соатро захира мекунад дар худ, тамоми қисмати шабонаи кории ҳамон фабрикаро таъмин намоем ва ин аз ҳисоби иқтисодӣ бисёр ҳам барои корхонаҳои истеҳсолӣ гӯем як фоидаи калон дорад ва ҳамаи ин пешравиҳо на танҳо дар самти нерӯи тоза, дар дигар самтҳои иқтисодиёти ҷумҳурӣ ҳатман бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон албатта татбиқ шуда истодаанд, албатта бо қадамҳои устувори пешвои муаззами миллат ки дар тамоми самтҳои иқтисодиву иҷтимоии ҷумҳурии Тоҷикистон дастгирии худро дареғ намедорад. дар сурате ки шаҳрвандон майли насби панелҳои офтобиро дар манзилҳои зисти худ пайдо кунанд, ҳангоми харидорӣ ба кадом хусусияти ин гуна таҷҳизот бояд аҳамияти аввалиндараҷа дода шавад? Истифодабаранда пеш аз оне ки барои харидории панелҳои офтобӣ қадам мегузорад, бояд аввал донад ки худ дар хоҷагиаш, дар он хонаи истиқоматиаш чӣ қадар тавоноии электрикӣ доранд он таҷҳизотҳое ки истифода мебаранд. ба монанди ҳар таҷҳизоте ки дар рӯзгор истифода мешавад, бигузор агар 5 киловатт бошад, пас агар муайян кард ки тавоноии тамоми таҷҳизотҳои хонааш ба 5 киловатт баробар аст, баъд савол мешавад барои кадом параметрҳои панелҳои офтобиро ҳангоми харидорӣ бояд аҳамияти ҷиддӣ диҳанд. Ин ҳам бошад аввало он параметрҳои якумин ба сифат вобастагӣ дорад. Албатта ҳозир ҳастанд бисёр истеҳсолкунандаҳое ҳастанд ки сифатҳои гуногун вобаста аз талабот истеҳсол карда истодаанд ва он харидор муштарӣ метавонад вобаста аз он буҷае ки дорад дилхоҳ панелҳоро дастрас кунад ва лекин хуб мешавад ки аввало якум дараҷа ба сифати он панелҳои офтобӣ аҳамияти ҷиддӣ диҳанд ва дуюм ба он бренди истеҳсолкунанда аҳамият ҷиддӣ диҳанд ки машҳур аст оё ин бренд ё ин ки нав дар бозори истеҳсоли ин панелҳо пайдо шудааст. ва ғайр аз оне ки ба параметрҳои асосии панелҳои офтобӣ аҳамият додан, боз ҳастанд дигар элементҳои алоҳидаи
ин нерӯгоҳ дар маҷмӯъ нерӯгоҳ ки инвертор мебошад, ба истилоҳ электрический инвертор переменная тока ки барои табдил додани нерӯи электрикие ки аз ҳисоби панели офтобӣ истифода мешавад ба ки он панели офтобӣ нерӯи электрикии доимӣ истеҳсол мекунад. Онро барои истифода бурдан дар дилхоҳ манзили истиқоматӣ бояд сараввал ба энергияи электрикии тағйирёбанда табдил диҳад. Ин функсияро ҳамон инвертор иҷро мекунад ва инвертор гӯем ин яке аз қисмҳои асосии он нерӯгоҳҳои офтобӣ ба ҳисоб меравад ва зариби табдилдиҳии он инвертор низ аҳамияти ҷиддӣ дод ва ғайр аз ин боз аккумуляторҳое ҳастанд ки барои захираи нерӯи электрикӣ истифода мешаванд. он аккумуляторҳо низ албатта ба сифат ва барои хонаи истиқоматӣ бошад, агар аз он аккумуляторҳое ки сохташон маҳкам аст аз онҳо истифода бояд баранд. ҳастанд боз як қатор моделҳо, маркаҳои аккумуляторҳое ки махсусан барои корхонаҳои истеҳсолӣ, барои объектҳои боз калонтар истифода мешаванд. онҳоро дар хонаҳои истиқоматӣ нолозиманд истифода бурданашон. ба ин нуқта низ аҳамияти ҷиддӣ бояд дод. таҷрибаи кишварҳои дар самти истифодаи энергияи офтоб пешрафт аз ҷониби шумо ва ташкилотатон омӯхта шудааст? Агар ҳа, пас ҳамоҳангии давлат бо аҳолӣ дар ин самт чӣ гуна аст? дар кишварҳои махсусан ғарб, агар мо амрикоро барои мисол биёрем, соли 2017 ҳангоме ки мо як сафари омӯзишӣ доштем ба давлати амрико, дар он ҷо як ширкате буд ки бо нерӯи электрикӣ як фурудгоҳи азими амрикоро таъмин мекард ва ҳамон соли 2017 буд ва он ширкат бо як фахри зиёд дар байни мардум муаррифӣ кард кори худро ва гуфт ки мо имрӯз ба тавоноии 30 мегаватт расидем. бинед ки соли 2017 буд, аллакай 8 сол сипарӣ шуд. ман фикр мекунам ки онҳо дар он кори кардаи худ наистоданд, балки давом дода омаданд то ҳозир ба ягон нуқтаи болотаре ҳам расиданд. ва ғайр аз давлатҳои ғарб, ҳамсояи мо ҷумҳурии мардумии чин низ бисёр як қадамҳои устувор дар ин самт, махсусан дар самти истеҳсоли панелҳои офтобӣ дар дунё ин ҷои аввалро ишғол менамояд ва дар самти истифодабарии нерӯи сабз низ, нерӯи барқароршавандаи офтобӣ низ яке аз ҷойҳои аввалро ишғол менамояд ва на ин ки бо ватт, мегаватт, балки дар ҷумҳурии мардумии чин ҳоло ҳастанд нерӯгоҳҳои офтобии барқие ки тавоноияшон ҳатто ба гигаватт ва тераватт аллакай баробар шуда истодаанд, наздик шуда истодаанд. ва соли 2018 дар яке аз семинарҳои илмӣ дар хориҷи кишвар мо иштирок кардем. дар он ҷо аз ҷониби як ширкати ҳиндустон дар баромади худ намояндаи ширкати ҳиндустонӣ ҳамин нуқтаро қайд кард ки то соли 2025, аз соли 2018 то соли 2025 истеҳсоли нерӯи электрикиро то 100 гигаватт оварда расонад. бубинед ки дар кишварҳои рӯ ба тараққии дунё, дар кишварҳои тараққикардаи дунё ин нерӯ бисёр ҳам дар як шакли пурра истифода бурда мешавад ва ман фикр мекунам ки ин худ гуноҳ аст агар мо аз он нерӯе ки ба мо худо додааст ва бубинед ки ҷумҳурии Тоҷикистон аз 365 рӯзи як соли пурра наздики 320-330 рӯзаш ин офтобӣ аст. ва чӣ хел мо ин неъмате ки худованд барои мо додааст онро мо истифода набарем. мо инро бояд аввало самаранок ва барои истифодабарии омма бояд дастрас намоем. фаҳмиши истеҳсоли нерӯи барқ аз офтоб барои кишварҳои пасошӯравӣ мафҳуми нисбатан нав аст. аммо барои сокинони кишварҳое ки имрӯзҳо иқтисоду саноати нисбатан пешрафт карда доранд, ин ибора фаҳмиши маъмулист. зеро дар он кишварҳо на танҳо ширкатҳои алоҳида, балки худи сокинон ҳавасманданд ки ниёзмандии худро ба барқ аз офтоб бароварда сохта ба давлат дар самти энергетикаву таъминоти энергия агар фоида ҳам нарасонанд, ҳадди аққал сарбории зиёде эҷод накунанд.
дар ҷумҳурии тоҷикистон аллакай барои истеҳсоли нерӯи барқ аз боду офтоб қадамҳои ҷиддӣ гузошта шуд ва амалисозии тарҳҳои энергияи сабз рӯи даст аст. аммо дар ин самт моро низ лозим аст ки аз ниёзмандии худ ба барқ андешаму аз офтоб барқ гирем. бори дигар ёдовар мешавем ки суҳбате доштем бо Бахтиёр Абдуллоев, мутахассиси ташкилоти нерӯи тоза, номзади илмҳои техникӣ дар мавзӯи панелҳои офтобӣ. Ташаккур ба шумо ки даъвати моро пазируфта дар барнома иштирок намуда ва бинанда маълумоти саҳҳе додед. бинандагони гиромӣ, инҷо вақти ба мо ҷудо шуда ба анҷом расид. то барномаҳои навбатӣ. хайр, пайгири барномаҳои мо бошед.